салом алайкум бародарон, хоҳарон. чӣ хеле ки шумо дар навор мушоҳида карда истодаед, оби дарё дар деҳаи Шоразм, шаҳри Ваҳдат чунин рангро гирифт. ба мисли хун оби дарё сурх шуд. ин ҳам бошад, ба гуфти баъзе аз бародарҳо, аз бехи як санг чунин ранг баромада ба дарё илова шудааст. мӯъҷизаи худоро бинед, бародарони азиз.